салому алайкум дӯстони азиз, умедворам сеҳату саломатед иншоаллоҳ. Чӣ хеле ки ба ҳама маълум аст, як бародар ба ном Суннатулло ки дар бозори Фудсити ҳамчун соҳибкор кор мекунад, ба мо муроҷиат кард ва кӯмак хост. Чӣ хеле ки дар наволи пештара гуфта будем, ин бародара аз тарафи як дӯст, як мошенник миқдори 2.5 миллион рубли русӣ зарар мерасонад ва ин дӯст бо газели худ, бо мошини худ дохили Фудсити мешавад, дохили бозор мешаваду ва бори ин бародарро мегирад, ба дигар шаҳр бурданӣ мешавад ва аз ҳамин ҷо ғайб мезанад ва кӯмак хост ки то ки як навор кунем, баҳри мардум пешкаш кунем ва мардум ин бародарон ва хоҳарон ин бародарро кӯмак кунанд, то ки ин дуздро ёбем. ва алҳамдулиллаҳ имрӯз як хабари хуб омад ки бародар Суннатулло борша ёфт миқдори 2.5 миллион рубли русӣ ва нуқта ба нуқта борш баргардонда шуд ва он шахсое ки кӯмак кардани бародарро дастгирӣ кардан, алло баракатон буда, ки дар михели вазъиятҳои нохуби бародари мусалмонтон дастгирӣ мекунен ва кӯмак мекунен ва дар қавачон рост меистен, аллоҳ баракатон буда. ва бинед ки мо якҷо алҳамдулиллаҳ метонем як дӯст аст, як мошенник аст, як одаме ки мисол зарарша мерасонад дар як бародар ё хоҳар, метонем ки камтарак вай кунем. Якҷоягӣ ҳама вақт бурд мекунем иншоаллоҳ. ва биёед дӯстони азиз якҷо бошем. ва алҳамдулиллаҳ ин бародар чӣ хеле ки ваъда дода буд ки агар ки бор ёфт шуд, 15-20% бора ма ба камбағало, камбизоатҳо мақсад хараҷот мекунем иншоаллоҳ. ва дар гапш истод, имрӯз телефон кард, гуфт ки иншоаллоҳ ки ман ҳамун маблағе ки баргардонда шуд ба ман, иншоаллоҳ ки 15-20%ша бурда ба камбағалову камбизоатҳо харҷ мекунам. ва бовар кунед, дар байне ки мо роли кардем ва ӯ қатъи ӯ бародар суҳбат кардем, як чанд нафар бигем ки уже телефонаш кардааст, гуфтааст ки ака агар борта ёфтӣ мада кӯмак кун, акаҷон агар ёфти борта мада кӯмак кун. хай алҳамдулиллаҳ. ва мега ки якчанд кас пайдо шудааст, ман дар муроҷиат кардам ва кӯмак хостам ва иншоаллоҳ ки ман то қадри имкон гуфт кӯмаки худман мерасонам. Баракаллоҳу фикум. Аллоҳ баракатон буда касое ки дастгирӣ кардани бародара ва касое ки комментариҳои хуб навистен барои бародара, касое ки лайк мондену ва ба дигарон равон карден, аллоҳ баракатон буда. Касое ки дар ҳаққиш дуои нек карден, ки ман алҳамдулиллаҳ дар комментариҳо бисёриёро хондам. Аксари мардум алҳамдулиллаҳ дар ҳаққиш дуо кардан, аксари мардум мақсад гуфтан иншоаллоҳ ки навора паҳн мекунем ва алҳамдулиллаҳ дар ютуб қариб ки 16-17 ҳазор просмотр гирифт, ки мо худ 3200 подписчикем, ки маълум шуд ки алҳамдулиллаҳ ҳами 3200 подписчик обуначӣ ба дигарон равон кардану ва навора дигаронам тамошо кардан. аллоҳ баракатон тия ки кӯшиш мекунем навора ба дигарон равон мекунем. ва касое ки дар корҳои хайр, дар корҳои хайре ки мо алҳамдулиллаҳ мемонем наворора, мо кӯшиш мекунем ки фақат корҳои хайр, корҳое ки як ба як кас як хубимон бираса, ҳамон корҳоро кунем иншоаллоҳ ва мебинен наворора паҳн мекунем. аллоҳ баракатон буда. боқӣ дар амони аллоҳ. дар ҳаққи мо низ дуогӯ бошен, дуо кунен. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.